таваллуди фарзанд ҳамеша ба ҳар хонадон шодӣ меорад. Албатта мушкилоти давраи ҳомиладориро ҳама бонувон хуб медонанд ва лаҳзаи таваллуди тифл низ барои модарон хеле душвор аст. салом бинандагони гиромӣ, боз шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. мавзӯи намоиши имрӯза рабт дорад ба таваллуд, аниқтараш бо роҳи буриши қайсарӣ гирифтани тифли навзод. сабаби ин амал чист, чӣ оқибатҳо дорад ва чаро ин амал лозим аст ё нест? доир ба мавзӯи буриши қайсарӣ имрӯз суҳбат хоҳем намуд. бо мо бошед. буриши қайсарӣ чӣ амалест? ҳанӯз аз давраҳои қадим бо ин усул аз батни модар гирифтани тифл маълум буд. ба ёд биёред шоҳномаи безаволи ҳаким фирдавсиро, хусусан қиссаи зода шудани рустам, яъне рустами достонро маҳз бо ин усул аз батни модар берун меоваранд. дар замони муосир бошад як усули ҷарроҳии маъмулист. аввалин амалиёти буриши қайсарӣ дар санадҳои қадимии миср, чин ва ҳинди қадим вомехӯрад. онҳо маъмулан дар бораи наҷот додани фарзанди модари маҳрум дар ҳоли таваллуд маълумот медиҳанд. омили асосии буриши қайсарӣ кадом аст? оё ин амал барои бонувон хатарнок нест? ин аст саволи навбатии мо дар барнома. биёед беҳтараш ба мутахассисон муроҷиат мекунем. маънои буриши қайсарӣ ин маънои онро дорад ки валодаткунӣ бо роҳи табиӣ ҷинсӣ бурда намешавад, танҳо барои буридани девораи пешшикам ва буридани бачадон гузаронида мешавад. буриши қайсарӣ яке аз тарзҳои валодаткунонӣ аст ки ба роҳи чоқи қайсарӣ, яъне ин амалиёти ҷарроҳӣ мебошад ки барои таваллуд кардан ёрӣ мерасонад. ин амал нишондодои худро дорад. аз тарафи духтур саломатии зан баҳо дода мешавад ва дар ҳолатҳое ки лозим бошад ҳатман аз ин тарзи валодаткунонӣ барои манфиати ҳам зан ва ҳам навзод онро истифода мебаранд. дар ҳолатҳое ки авориз меёбад равиши валодат, вақте ки таваллуди физиологӣ бошад, албатта духтури момопизишк, духтуре ки дар валодаткунонӣ иштирок мекунад ва таҷрибаи корӣ дорад, ӯ валодати физиологиро ҳамавақт ба манфиати зан ва навзод медонад. вақте ки аворизҳо ба монанди нодуруст ҷойгиршавии тифл ё ягон нуқс пайдо кардани тифл ё ин ки аз тарафи саломатии модар фишорбаландӣ ё дигар бемориҳое ки дар занҳо вуҷуд доранд берун аз ҳомиладорӣ, ба ғайр аз ҳомиладорӣ, метавонад нишондод шавад барои валодаткунонӣ бо чоки қайсарӣ. то асри 17 ҷарроҳии қайсарӣ чораи охирин ба ҳисоб мерафт. дар асри оянда таваҷҷӯҳ ба анатомия зиёд шуд ва табибон ба истифодаи дезинфексия ва анастезия ба ин амал шурӯъ карданд. имрӯз буриши қайсарӣ чораи маъмулии илми тиб ба шумор меравад. тифле ки бо ин усул тавлид меёбад аз тифли бо усули маъмулӣ таваллудшуда фарқият дорад ё ин ҷо танҳо сухан аз боби модар меравад? муроҷиат мекунем ба мутахассисон. тифлоне ки бо роҳи буриши қайсарӣ ё бо роҳи табиӣ таваллуд мешаванд, аз нуқтаи назари неонатологои мо бо роҳи табиӣ ҷинсӣ таваллуд шудан тифлон албатта нақстар, барое ки ба ё ҳар як равиши валодат ки ҳар як дар зани зан бошад, ҳар як равиши валодат бошад, ҳар як муҷаба динамикаи рафтани ҳар як омадани тифлро ба роҳи валодат гузаштани тифлро ҳар як таша ин тифл ҳис мекунад. локин агар дар ин ҷо ҳам агар нишондод бошад аз тарафи тифлон, албатта бо роҳи буриши қайсарӣ гирифтан ба ин тифлон манфиат дорад назар ба ки ва ё барои таваллуд кунан барои табиии ҷинсӣ. дар айни ҳол тиби муосир кӯшиш кардааст ки тамоми рафти ҳамин чунин тарзи валодатро мутобиқ созад ба валодати физиологӣ, ба валодати табиӣ, ки на навзод ягон қини кашад ва на модар. дар аз лаҳзаҳои якуме ки ба воситаи чоки қайсарӣ мо навзодро мегирем,
мо зуд ба модар нишон медиҳем аз рӯи имконият ва он меҳру муҳаббате ки аз лаҳзаҳои аввал ба зан пайдо мешавад дар вақти валодат, онҳо аз ин чиз маҳрум нестанд. то лаҳзаҳои охирине ки дар дохили бемористон ҳастанд, дар дохили таваллудхона ҳастанд, ин занҳо бо навзодони худ ҳамҷояанд. яъне ки тамоми шароитҳоро мо муҳайё месозем ки онҳо аз меҳру муҳаббату аз ҳамаи ҳамин лаҳзаҳои ширини зиндагии ҳамҷоягии модарӣ ва навзодӣ баҳра баранд. фарқияташон ҳамин аст ки вақте ки модар худаш таваллуд мекунад баъд дар бари фарзандаш бари худаш ба навзод дар бари модар мешавад. а вақте ки бо буриши қайсарӣ гирифта мешавад ва баъд 2 соат аз якдигар ҷудо мешаванд. ино не ки дар вақти ҳамун ҷарроҳӣ мо навзодонро нишон медиҳем ва ё якдигар контакт мешавад, мебинанд якдигар, баъд мо навзодонро ба шӯъбаи модар ва кӯдак бармегардонем. вақте ки модарошон ба боло ки омаданд баъд бари худашон ба мешавад. не ки баъди 2 соати ҷарроҳӣ мо навзодонро ба ҳамун шӯъбаи эҳогарии калоно бурда бари модарда макондана ёд метиҳем, мемаконанд, баъд гирифта бо мебиёрем. охирон вақтҳо занҳои ба мо ворид мегарданд ки бо буриши қайсарӣ 3 маротиба 4 маротиба меоянд. ҳама ино бисёртарро дар байни ин занҳо як намуди аворис мо дорем ки ин зид ҷаспидани ҳамрояк мешавад. ҳамроя ки дар ҳамун метавонад ки вақте ки инкишофи тифл шавад, ҳамун ҳамрояк омада дар ҷои ҳамун рахи пешинае ки буд дар ҳамунҷа метавонад ки ҳамҷа инкишоф ёбад. дар ин маҳал, дар ин лаҳзаҳо агар ин занҳо хатари баланди хунравиҳои акушериро доранд ва бисёртар занҳое ки бо 3 бо 4 изи ҷарроҳӣ меёбанд, агар ҳамин аворис дар ҳамон муайян карда шавад, бо гирифтани бачадон, ин ампутатсияи бачадон ё эксирпатсияи бачадон бо анҷом меёбад. барои ҳамин беҳтар мешуд ки занои мо барои ҳар як ҳомиладориро нақшаи худашон дошта бошанд, барои ҳар як тифла таваллуд кардан муҳлати интергенетикиро байни ҳомиладориро бояд риоя намоянд ва дар пеш аз нақша ба гирифтани ҳомиладории худ бояд ба саломатии худ аҳамияти калон диҳанд ки дар оянда ҳамин организми ҳамин зан ҳамин ҳомиладориро то охир дар ҳолати солимӣ метавонад гузаронад ё не. барои ҳамин хатар дорад ки ба буриши қайсарӣ агар нишондод набошад, мо валодатро анҷом диҳем. хатари валодат барои буриши қайсарӣ ва хатари валодат барои табии ҷинсӣ баландтар мебошад. طبق معلومات سازمان جهانی تندرستی استفاده از جراحی قیصری در 10% تولد و کاهش مرگ مادر و کودکان مساعدت میکند. акнун дар бораи оқибатҳои буриши қайсарӣ мехоҳем аз мутахассисон маълумот гирем. ин амал ба бонувон чӣ оқибат ба бор оварда метавонад? оё усули буриши қайсарӣ маҳдудият дорад? барои як нафар то чанд маротиба имкони бо чунин амал ба дунё овардани тифл мавҷуд аст? таваҷҷӯҳ мекунем. буриши қайсарӣ метавонад ки ҳам аз ҷиҳати саломатии зан, барое ки дар оянда бо ин зан агар таваллуд карданӣ бошад, бояд ки муҳлати интергенетӣ мо мегӯем ҳамуна риоя намояд ва баъди 3 сол баъд барои дуюм ҳомиладориш тайёр шуда омада таваллуд кунад. локин агар бошад ки дар вақте ки ин занро дар якум ҳомиладориш ҷарроҳӣ карда буданд, ин ягон нишондоди асосӣ надошта, нишондодҳои нисбӣ гирифта шуда буданд ва дар оянда мо чунин занонро машвара дода истодем. айни ҳол байни 2 сол шуд ки ин таҷрибаам дар сатҳи 3-юми муассисаҳои таваллудӣ истифода бурда шудааст ки заноне ки баъди буриши қайсарӣ такроран агар ворид шаванд аз тарафи худашон, аз тарафи тифл ягон нишондод барои буриши қайсарӣ надоштанд, мо ин занҳоро ба тарҳи нақшавӣ бистарӣ карда барои таваллуд кунондан барои табии ҷинсӣ иҷозат медиҳем. баъзе занҳое мешаванд ки бо бемориҳои экстрагениталӣ бисёр ба мо ворид мешаванд ва ҳамин бемориҳои экстрагениталӣ аслан дар вақти ҳомиладорӣ ба мо маълум мешаванд. то ҳомиладорӣ ва ё аз ҳамин бемориҳои экстрагениталӣ ки ғайри бемориҳои экстрагениталӣ ки масалан доранд, худошон мумкин хабардор набошанд, масалан бемориҳои дил ҳангоми
ҳомиладор шуданашон муайян мешавад ва бисёр бемориҳои дил метавонем пешниҳод кунем ки барои буриши қайсарӣ. баъд бемориҳои гурда, бемориҳои қанд, барои ҳамин бояд ки пеш аз он ки ба нақша гиранд ҳомиладоршавӣ ё таваллудкунии ояндаро, бояд ки ҳам зани ҳомиладор ва ҳам оилаашон бояд ки аз таҳти назорати духтурони минтақавие ки дар ҳастанд бояд гузаранд ва омода шаванд. аз рӯи пешниҳодоти тибби муосир дар вақте ки зан такрор ба такрор ҷарроҳӣ мешавад, хатарҳои зиёд пайдо мекунад ва дар ҳолате ки зан такрор ҳомила, такрор ба чоки дуюм, сеюм дучор мешавад, албатта мо бо ин занҳо корҳои машваратӣ мебарем, чунки албатта хатари хунрезӣ доранд, албатта ноустувории ин чок, хатарҳои ноустувории чоки қайсарӣ ҳаст ва хатарҳои валодати пеш аз муҳлат аст дар ин занҳо. оиди ҳамаи ин хатарҳо мо машваратҳо мебарем ки зани ҳомила, умуман занҳо ҳар як валодати худро нақша кашанд, не ин ки валодати бенақша ё ки ҳомиладорӣ бенақша набошад, чунки ин солимии танҳо навзод не, солимии зан аст. ҳама гуна ҷарроҳӣ албатта барқароршавӣ табобати дуруст ва оқибатҳои худро дорад. пас аз буриши қайсарӣ барқароршавии организм ва табобати минбаъда чӣ тавр сурат мегирад ва чанд муддат идома хоҳад ёфт? ин нукта низ барои бонувон хеле муҳим аст. фарқият аз валодати физиологӣ, валодат борои буриши қайсарӣ дар он аст ки албатта ин ҷарроҳӣ мавриди барқароршавии худро дорад ва нигоҳубини махсуси худро дорад. дар ин ҳолат бояд ки зан донад ки нозукиҳои нигоҳубини худ ва эҳтиётӣ аз ҳомиладорӣ, ғайринақшавӣ ва бояд ба ин чиз бо диққат бошад, ба солимии худ бояд ки диққати ҷолиб диҳад, чунки оризаҳои баъди валодатӣ низ ҳастанд ки на танҳо дар муддати 42 рӯз дар вақти валодати физиологӣ муҳлати барқароршавии чунин ин занҳо то 6 моҳ аст, яъне ки дар муддати 6 моҳ бояд ки зан худро эҳтиёт кунад то ин ки буриши қайсарию чоки пурра барқарор шавад ва ягон ориза пайдо накунад, то ин ки ҳомиладории навбатии худро дуруст гузаронад. хатари авориз ёфтан баъд аз буриши қайсарӣ назар ба хатари барои табиии ҷинсӣ валодат кардани мо бисёртар мебошад. то буриши қайсарӣ чӣ хел бемориҳо дар худаш дошт ё бемориҳои сироятӣ ягон намо дошта бошад ки баъди валодат метавонад ба ягон авориз оварда расонад буришҳои қайсарӣ. ба занҳое ки валодат борои буриши қайсарӣ карданд, фосилаи байни ҳомиладориро аз 3 сол зиёд таъин мекунем, машварат медиҳем ва инчунин теъдоди буришҳои қайсариро дар айни замон аз рӯи таҷриба на зиёда аз 3 маротиба, чунки ҳар боре ки ӯ ба ин роҳи валодаткунонӣ дучор мешавад, албатта ба оризаҳои зиёд гирифтор шуданаш мумкин аст, чунки ҳар бор дар як ҷо захм, дар як ҷо чок мегузаронем ва ҳар бор метавонад ки хунрезиҳои зиёд шавад, метавонад аворизҳои зиёд пайдо кунад. мувофиқи маълумотҳо сол ба сол шумораи бонувоне ки мехоҳанд бо ин усул тифл ба дунё оваранд зиёд мешавад. аз нигоҳи духтурон ин дуруст аст ё на? дар давлатҳои пешрафта аз ин усул бисёртар истифода мебаранд, чунки дар он давлатҳо шояд валодаткунонӣ, сину соли валодаткунонӣ аввалаш тағйир меёбад назар ба сину соли занҳои мо. дар айни ҳол дар ҷумҳурии мо буриши қайсарӣ ихтиёрӣ гузаронида намешавад. он танҳо дар вақти, чуноне ки аллакай гуфтем, дар вақти ориза пайдо кардан ва нишондод пайдо кардан аз тарафи саломатии зан ва ё аз тарафи саломатии навзод ин нишондод гузошта мешавад ва ба ин чоки қайсарӣ мегузарад.
ва буриши қайсарӣ бе нишондод гузаронида намешавад. дар ҷумҳурӣ мо ба хоҳиши зан буриши қайсарӣ гузаронида намешавад. Аз тарафи нишондодҳо мешавад, ҳам аз тарафи зан, ҳам аз тарафи тифлон. Танҳо бар рӯи нишондодҳо мешавад нишондодҳое ки мо дорем нишондодҳои нисбӣ ва нишондодҳои асосӣ. Ҳангоме ки нишондодҳои асосӣ мебошад, мо ин занҳо барои мо маълум аст, тайёранд ин занҳо барои гузарондани буриши қайсарӣ. Ин занҳо ба таври нақшавӣ омода карда баъд ба буриши қайсарӣ гузаронида мешаванд. Нишондодҳои нисбӣ то агар се нишондоди нисбӣ набошад, мо ҳам ҳуқуқ надорем ки буриши қайсарӣ гузаронем. Ва дар вақте ки мо ин ҳар як амалиёти буриши қайсарӣ бе гузарондани муоинаи духтурони таҷрибанок, бе гузарондани консилиум байни духтурон гузаронида намешавад. Ва ман ҳамин хел фикр мекунам ки чӣ хеле ки табиат офаридааст, бояд занҳое ки метавонанд бе ягон авориз, бе ягон нишондод ба роҳи табиии ҷинсӣ таваллуд кунанд, ин беҳтар аст. Ҳам аз ҷиҳати саломати зан, барое ки баъди гузарондани буриши қайсарӣ дар ҳолати аз ҳама кам бояд дар давоми 7 шабона рӯз ин занҳо дар таваллудхонаҳо бистарӣ бошанд ва табобатҳои худашонро гиранд, баъд ҷавоб дода мешаванд. Баъд аз занҳое ки таваллуд мекунанд, мо метавонем ин занҳоро дар шабонарӯзи дуюм аз таваллудхона ба хонаҳошон рухсатӣ намоем. дар ҷаҳони муосир ҷарроҳии қайсарӣ бо сабабҳои тиббӣ ё ба хоҳиши зани ҳомиладор истифода мешавад. Дар айни замон тақрибан 21% таваллудҳо бо ин роҳ сурат мегиранд ва то соли 2003 табибон аз 3.1% афзоиши таваллудро ба ин шева пешбинӣ мекунанд. гумон мекунем аллакай доир ба буриши қайсарӣ маълумоти зарурӣ пешниҳод гардид. дар ҷумҳурии мо ин ҳолат дар кадом вазъ аст? оё шумораи нафароне ки танҳо имкони бо ин роҳ таваллуди фарзандро доранд зиёд аст? муроҷиати ихтиёрӣ чӣ гуна аст? дар вақтҳои охир буришҳои қайсарӣ дар ҳама муассисаҳои мо бар зиёд дида мешавад. айни ҳол дар ҷумҳурӣ сиёсати паст намудани сатҳи буришҳои қайсарӣ рафта истодааст аз тарафи вазорати тандурустӣ дар соҳаи оммапизишкӣ ва бемориҳои занона. ман фикр мекунам бисёршавии якум буришҳои қайсарӣ аз он сабаб рӯи маълумотҳои мо ба он ҳисоб мешавад ки пешина таваллудашон бо рӯи буриши қайсарӣ анҷом дода шуда буд. барои ҳам такроран ва ё ворид мешавад ин занҳо бо буришҳои қайсарӣ. мо аз ҳисоби ҳамин аз рӯи нишондодҳои мо, аз рӯи маълумотҳои мо ин бисёртар сатҳи баланди буришҳои қайсарӣ рафта истодааст. он чӣ маълум гашт, имрӯз чунин усули тавлиди фарзанд дар ҳама кишварҳои олам маъмул гаштааст. албатта ҳар амал ҷанбаҳои мусбат ва манфии худро дорад. дар ҳар маврид сари вақт ба мутахассис муроҷиат намудан боиси бехатарӣ ва солимӣ хоҳад буд. бо умеди ҳифзи саломатии ҳамаи модарону тифлон шумораи навбатии намоишро хотима мебахшем. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.